Абдуллоев, Атамназаро Анор Тарандосиёв бошафрор қарор дошт, вале партия ба ҷониби Кумрон Турсунов гарди зарбаи Кумрон Турсунов ва гол! собиқ футболбози дастаи Регарта даст дар финали ҷоми кишварамон бар муқобили дастае ки онҷо ба оераш даст футгол Ризуев ин туп гузашт ва ба тури дарвоза ворид шуд. Дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем ки чорат рух дод. Ба назарам инҷо расиш набуд. Дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем.